агар шумо телефонҳои арзон дар байни моделҳои Samsung дар кор шуда боша, телефони Samsung Galaxy A06 тавсия метем ки телефон нархаш 8500 рубл сар мешавад. Агар телефони хуб хоҳӣ, Samsung Galaxy A16 нархи телефон боша 11500 рубл сар мешавад. Агар бо телефони хубтар хоҳӣ, телефони Samsung Galaxy A26 ки нархи телефон 18500 рубл сар мешавад. Бо айда телефони хубтар агар хоҳӣ, телефони Samsung Galaxy A36 бигӣ. Нархи телефон боша дар магазини Realphone 23500 рубл сар мешавад. Бо айда хуб шамастай. Телефони Samsung Galaxy A56 ки телефонҳо дорони обда бемалол кор мекунанд, нархи телефон боша дар магазини Realphone 26990 рубл сар мешавад. Чӣ фикр мекунед ки ин телефон охирон паток шай? Не. баъди боша моделҳои Samsung Galaxy S24 Ultra ва S25 Ultra мешаванд ки нархҳои телефонҳо дар магазини Realphone 65000 рубл сар мешаванд. Рақамҳо дар рӯи экран, заказҳои шуморо интизорем. Если что, ҳамаи телефонҳомон качишон бо подаркову призои худша дорад.